каримҷон вализода як хонандаи мактаби миёна аз тоҷикистонро бо нишонаи сари синагии горячее сердце ё қалби оташини бунёди ташаббусҳои иҷтимоию фарҳангии Русия қадрдон мекарданд. маросими супоридани ин ҷоиза рӯзи 24 декабр дар маркази илму фарҳанги агентии Росатрудничества дар Душанбе доир шудааст. каримҷон вализода рӯзи 11 августи соли 2019 дар рӯзе ки дар Тоҷикистон Иди Қурбон таҷлил мешуд, ду хоҳари хурдсол Мавзунаи 8сола ва Фотимаи 6соларо аз ғарқшавӣ дар дарёи Вахш наҷот дод. Мавзуна ва Фотима сокинони диҳаи Занҷирободи ноҳияи Вахш он рӯз барои идгардак ба диҳаи ҳамсоя мерафтанд. онҳо ба хотири кӯтоҳ кардани роҳ дарёро тавассути лӯлаи обе ки аксари сокинон барои убур аз дарё аз он истифода мешаванд убур карданӣ шуданд, вале дар байни лӯла мувозинатро гум карда ҳарду ба об афтиданд. каримҷон вализода ба об афтидани кӯдакҳои хурдсолро дида худро гум накарда ва барои наҷоти онҳо худро ба дарё андохт. ӯ дар маросими дарёфти ҷоизаи қалби оташин ба хабарнигорони Мир 24 гуфт: вақте ба наҷоташон шитофтам, худро гум накардам. Ман танҳо вақте тарсидам ки ҳарду кӯдакро аз об баровардам, яке аз онҳо аз ҳуш рафта буд ва ба назари ман чунин намуд ки шояд мурда бошад. ман ӯро ба шикам хобонда сари зону истодам ва пушташро зер карданӣ гирифтам. баъди чанде аз даҳони духтар об рехт ва ӯ ба худ омад. баъди он ҳодиса Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон низ каримҷон вализодаро бо ҷоизаи ҷасорат қадрдонӣ карда буд. мақомоти ноҳияи Вахш гуфта буданд ки агар каримҷон вализода хонандаи синфи 11-уми мактаби рақами 21 намебуд, кӯдакон ҷон мебохтанд. худи каримҷон вализода як сол пеш вақте ҷоизааш доданд ба радиои Озодӣ гуфт ки ӯ танҳо масъулияти шаҳрвандии худро иҷро кардааст, аммо аз ин қадридонӣ хушҳол аст ва дар оянда низ ба мушкилии дигарон бефарқ нахоҳад буд.